агар то субҳ ва аз субҳ ба шом пеши ту ай каси хушбахт ки модар дорӣ бинишинаму бигӯям ки надоштани модар чӣ гуна дунёро холиву берангу бемаънӣ месозад, наметавонӣ даркам бисозӣ. туи хуштоле аслан бовар ва тасаввур надорӣ ки чӣ дарди ҷонсӯзест дарди бемодарӣ. фақат як хоҳиш асту аз туе ки ин гуна иқболат баланд аст. ҳар рӯз кафи пои модаратро буса бизан, ба ҷои ман, ба ҷои ӯ, ба ҷои касоне ки ҳоло дигар модар надоранд. зеро дили пур, шонаи баланд, хотири ҷамъу ҳисси наҷиби соҳибдорӣ модар будааст. акнун дарк мекунӣ ки чӣ саодатест ҳузури модар дар зиндагӣ.